салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали оилавии мо. дӯстони азиз, ози ма фатири қат мекунам. фатири қат-қаде ки барои қуртоб кунӣ бе дрож мекунем. вақте ки ма бе қуртоб барои хурдани ҳамихе гудако барои иҷода ма чака надорум ки қуртоб ба чака ба маза ҳай барои ҳамин дрождор мекунам барои хурдани гудако. қатӣ шакарчой меган, қандчой меган, гудако ба маза меравад. хидман бениҳоят наз мебинам ами фатири резонаки қатқада. ҳозир тамошо кунен, як та косада обай 500 миллиграмм мешада. камтарак дрож меандозам, бисёр намеандозам, ним қошиқча. баъд иҷа руғана дидестен, ма охир да и руған барои мада дар корай ами 2 қошиқ боре ки хамир ай дастам ҷудо шава. баъд намак меандозам. намак хай ами 2 қошиқ андозем, хали таъмаш хушрӯ мебиёд. кам намак, ами хамири кам намак барои нону фатир безе байде, хали маззаи ҳамун фатир нона гум мекуна, бе намак буша. ман 2 қошиқ меандозам барое ки кам тархе маззаш бо шӯри бадам намешада, нормали. ҳозир 3 коса орд мерава, 3 коса ҳам хали орд мерава. 3 та ба фикрам фатири средни меша ё 2 дона мешава. агар майдатар кунем 3 та меша. ҳозир хай бо мебинем ку хай чанд та меша. хела шид накардам фатир ай омадагӣ. об шир гармайд. оба андохтем. кам тарак дрож меандозем. ма бисёри бад намеандозам ранги хамири булучкаву нон, хали кам тарак меандозам. баъд 1 қошиқ шакар меандозам. тамошо кунем, 1 қошиқ шакар. ҳамин любой тестаи хамир мекадагида 1 қошиқ шакар ҳатман андозем. бениҳоят ҳам хамир ковок хушрӯ меша, ҳам хамири ба маза мешавад. як саволи подписчикимда ҷавоб диҳам. барои об ки шумо об мехарен, ма оба об барои хурдан, оби филтр кадагира мерем мехарем. ай оби ки ай кран мебиёд вай оба умуман хурданаш мумкин набудай, фақат барои истифода барои ягон пасу дашӯи корбори хона мумкинай. барои хурдан мумкин нестай пешакӣ гуфтан. баъд мо фақат мерем амҷо ҳама об мехарам, гӯё ки ҳамин оби филтр кадагӣ мехӯрем да. иҷа мо 1 қошиқ равған андохтан дар корай гуфтум, амҷа 1 қошиқ бори дохтам. камтар ҳамин мушт мезанем ша тамом хамири фатирам тайёр мешава ва 3 зола тақсимш мекунам. баъд булучкара иншоалло ягон рӯз бо то охирша булучка кунирам нишон метиҳам чӣ хел шӯриданша. бо дорум видеода ҳами видеомда комментарияда закрепит мекунам. ҳами булучкара бисёр хоҳиш кардам подписчико, иншоалло ҳавай бори кадан гирен. бо ягон рӯз дига ҳам хеле тарзи шӯриданша ай аввал то охирша барои шумо навор мекунам. иҷа 3 золада тақсимш мекунам. 1 соат рӯ бигира, баъд тунукш мекунам. ина хамири мо рӯ гирифта, ним соат даже зиёд мондумша. ана мегиримша вай мекунам тунукнира сар кардам. бози я дастай нашидестай хай тунукнира ҳама метонад. баъд руған мешакемша бо нишон метиҳам. ина духтаро тунук кардам. хай стол майдатарай, столи кухни нимша қат кардагим. ҳозир шакидан гирам равғана, баъд болошда печонданаш мегирам. айни михали маргарин мешакумша, якум бурқа ай мекунем чихе боша бароям пухту паз будай. ҳозир мекушакем, баъд мепечонем. 3 та фатир мешудай. инам ха тамошобинони азиз, хамира равған кардам, печондестам шакл, тараф столки майда ҳай камтар қинӣ мекунам. Айстоли майдада тунукнишам қин таракай.
бози ҳамха мепечонам, ҷӯшам бо руған када мепечонам. Баъд хамира дута мекунем, ҳамха мебарем айму байни ҳамин чӯб. баъд дута мешава, ҳарча мепечонем якта фатир мекунем. ҳамха ранги ҳамин камтар иву мегира, баъд тинакш мекунем. идиим гиша ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمسلمين الله الله سارسل النيطيين الله الله استبوي ملقس بايدين الله الله نسرا ونتساني آدين الله الله защити от сатаны, Аллаху, Аллах, покажи путь истинный, Аллаху, Аллах, ты Господь единственный, Аллаху, Аллах, حسبي ربي جل الله, Аллаху, Аллах, ما في قلبي غير الله, Аллаху, Аллах, أنت الهادي أنت الحق الله الله ليس الهادي إلا هو الله الله айна Зайнаб бозӣ дора, пластилин бозӣ дора. Бозиш дер давом намекуна, бароям як чия камтар бозӣ куна дилша мегира. Иҷода ҳам раска ва ҳамаи чиша кушода монд. Камтара кам бозӣ ки ба ҳавас дилиш тез хунук меша. Барои мӯи сари духтари ма гуфтем ки ҳайф каден Мухоша. Рости гап намехостам, чанд рӯз ма намебурам гуфта будумат Зайнаба мота. Чӣ гуфта будумат? намебурам гуфта будам. Чанд рӯз ҳам хезора кад, чанд қа шуда мегӯ як сол шуд мӯи мара фақат стрижка кунен, калта кунен гуфт. хай баъд ами илоҷ нашуд дига, ами бисёри баъд гӯ ба шонаш мекардам, гирия мекард. мо маслай барои мӯи сара наовардем, ам маслай амлара наовардам. баъд қиин шуд дига, ҳами мӯи и тез дақ мешава. гирия кард, ами чанд рӯз ами хел сарша медидам мӯҳош дарав дақ бадбадӣ меомад. рости гап намефорам ам хел будаки ки мӯҳош кушодагӣ дақ. баъд ами шона када сарша мебофтам ки намефори ча шона кунӣ. руғани хеле мӯи сар қати ва як қати осонтар буд, баъд дертар дақ мешуд. чанд рӯз мебурд. анакр Зайнаба мо Мухоша ба гирифтем хулосаи гап буридем. хай дӯстони азиз, бол духтарай дароз мешава, мӯи дарози як гӯё ки уҳдаш намебуромад. оста мӯҳош дароз мешава. ҳоли як зимистон айда зимистон чӣ хела берун намерава, оқада ҳами хона сабукак. мӯҳош таҳташ на ғавсай на тунукай мешава. духтари калони ма мӯҳош хушрӯай. инамҷа бозӣ дора. ина хушбахтона батареяи моро гирон карданд. беҳад гармай ҳамха баланда монди, ҷӯша қапидаш намешава. ҳами шавам хали кадан гирон шуд. гармакай агар чанд рӯз буд минусавой буд, шаво хона кадагиҷа. ина барои шумо як сухан дора Зайнабҷони ма. رحمت کی برای لایک و برای подписаться کتاب. رحمت کلام همتون رو دوست میدارم. اینم خیلی تنکش کردم برای که یک تاشم خیلی تنک ترک کنم. کم تا دروش داره که دروش که ایسو بی دروش کم تر ایدام میکنه. به دروش که میبود هم خیلی تنک میستاد. هم برای مرده که مده خیلی میفروش که تنکه که قوقک دوی هم خیلی فتی. خیلی باید مخبرش میزنم. گل میمونم شخه یک دسته نه اونقدر خوشش دیسته. خیلی گل میمونم وای میشه. چقر همی مخبرم میزنیم گلش نمایان شود. خیلی با کم تری دیگه می ایسته یا 5 مینوت خشرو ترک بعدی تنکنی رو بگیره. بانی چو تنکش کردم.
як дона тухма қати як қошиқ шир аралаш кардам барои болошда камта сирхак биёяд хушрӯ шавад. дӯстони азиз, раҳмати калон, ма ай ҳами аналитикаи каналам дидестам ки шумо рекламаҳои моро тамошо кардестем. Ма пеш аз ҳами як видео пеш дар комментария хоҳиш карда будам ки агар мушкил набоша ҳами рекламаҳоро тамошо кунем ки то ки фоидаи ҳами канал ба мо расад, то мо чанқа ҳавасманд шавам видеоҳои нав ба нав барои шумо. Ак мо кулинарияи знаменитӣ нестем, лекин то ҳадди имкон амиқа пухта метонем, барои шумо навор мекунем. ҳаста инсонҳое ки бо пухта пазда камтар ёшанд, ҳоли намедонанд, бо якчи аймо ягон навигарӣ ёд мегиранд. мо ака профессионал нестем, чени ҳами зарурӣ метонем ба худмона. ина иша майда тара кардам. ина тамошобинони азиз, пухтам шудам идитае ки последнишай камта ғавз тара кардино. Анав якум диш қоқаки хали тунакак омадак, ҳами пухтам шудам ки мардакам омадай кор ужин кадак беҳад маҳқул шуд. ҳамха чизе тунаки қоқата нағз мебинам. ина тамошо кунед, беҳад ҳами хрустяши мегӯям ку ҳамхали омадай резонак. ина ҳамха дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошем то наворҳои оянда. Худованд нигаҳбонтон бошад. Дастгириро фаромӯш накунем. лайка барои ҳамин фатири ма пухтагӣ дареғ надорем. раҳмати калон ба диққататон.